Шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Гуфтанӣ ҳастам, Назатёра и группа 24-а, позор вам. Чӣ қадар шумо бесавод ҳастед, чӣ қадар шумо долбоёб ҳастед. Ҳамин шуморо эфирда занг мезананд, дастгиритон мекунанд. Соф наркоману проституткаву конченый одам, последний одам, мусор. Ҳамин шуморо занг мезананд, дастгиритон мекунанд. Комментария менависад охирон видеода. Ба як гапи задагит 22 сол тирмат мекунад. Номерота бинавис. Охи Иқболи чумо мега охири гапшда: ма қати Кремл связь дорам. Кремл қати ма связь дорам. Гапи ҳамура задисам да. Кремл қати. А Верховный суд Российской Федерация терроризм эълоншон кард, аю бо Кремл қати мо связь дорем. Ту номерои мана чӣ кор мекунӣ? Ҳайвон. Тамоми видеода номерои ман ҳаст. 22 сол кам аст. Хай, 23-ш кунен, размер қати зур мешавад, як размер қати худтон мефаҳмед, агар долбоёб набошед. 23-ш кунен, зур мешавад. Назатёро ман ранги проститутка истифодаашон бурдесам, ҳар рӯз қаршон мекардай. Бовар кунед, накунед, корое ки ман кардесам именно Назатёра дар территорияи Российской Федерация, чӣ хеле болои кранг мехамбонумшон, ҳеҷ ка намедонад. Ман зидди терроризм до конца хоҳам рафт. Баъд стунёра Иқболам мегуфтем, ки моро ягон чӣ бугӯ, ки моро беҳад бисёри, баъд ҳар гап гуфтесай. А чӣ ба Кабирӣ ози тай юбкада дромагиай Кабирӣ? Ӯ политикое ки дидеси, юбка пӯшидагӣ ҳастанд, вичон ранги занак аст ва занак нестанд. Тай юбкада микрофонай. Ба фикри ман, гирифтагии микрофона. А чурбан. Чурбан. Сиёқ Фаиб рост мега, Кабирӣ, колобок. Чумо. Вақте ки ман Назатӣ мегӯм, касе ки ай ватан берун аст, дар Европаи подонко, не только дахл дорад шумо дар европейский шакало, и дар территорияи Федерация, и касе ки шуморо дастгирӣ мекунад, касе ки шуморо класс мемонад, касе ки дар круглый столи шумо мешинад, ҳама дар дахл дорад. Э чурбано. Не только Кабирира, Иқболи чумора ё ки Ҳусейни Ашури калмирға, дига дигаша. Ҳама дар дахл дорад. Э шакало. Э ҳайвоно. Ин комментария менависен, изона мекашен шумо. Хай, шумо қати Кремл связь доштем. Кремл қати ман связь дорам. Э падарат наалатра, чурбан. Просто Иқболи чурбан холе мекунад, ки мо ранги Назатиё чумой меган ку шумо. Шумо. Ай мо метарсем. Вақте ки биромадам, гап десам, э шакал, э ҳайвон. Бику гап зан, не? Не? Кияй ӯ? Хай, ту худта политик мегирӣ. Ман яка гражданин. Чӣ ба саволи ман мегирезӣ ту? Э чумо? Чӣ ба саволи ман мегирезӣ ту? Ман гражданини Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Э последний проститутка. Э чумо? Дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам: мардуми ғариби тоҷик, ташаккури зиёд, занг мезанед, дастгирӣ мекунед. Ташаккури зиёд, ки бисёр чиҳо гап мезанед ба телефон. Намура ҳамада хуб мешид, як видеообращение мекардем. Канали Оянда ТВ канали мардумӣ аст. Бале, бисёр мардума қарж кардагиай, бисёр мардум мехоҳад мнение хуша гап зана, не ки ин корҳоро намекунанд. Ту ҳақ дорӣ. Ман гуфтаестам, дар Ютуб 6 моҳ шид, дар Тикток 1 соли 3 моҳ шид. Иқболи шумо, ман ҳамаи гапҳои ту норозӣ ҳастам. Биё, гап занем. Ту против ҳастӣ, ман за ҳастам, барое ки ту ягон доказательство надорӣ. Ту просто так болтаешь, коза, чурбан. Те дар ҷое боше набошен, мардуми ғариби тоҷик, зинда бошед. Сабр, ҳамаш хуб мешавад. А шуморо гуфтанӣ ҳастем, хоино, мо шуморо дальше истифодатон мебарем. Эй проститутко, хай, вақте ки чумаритон сахт батон мекунам, чумаритон мекунам да постоянно, мефаҳме худо. Хай, бугӯ, ман одам ҳастам. Хай, бугӯ, тари чумарити бад мо накард. Ту чӣ мехези, стунёр да мегӯ, намура ягон гап бугӯ. Як вчерашний какашка аст. Да, конечно, аёди ман мебуря постоянно спонсоротона, главный питерский қариб омаягӣ. Занта бева накунам, чиз мегӯй, бугӯ мара. Занта бева мекунам атра, мефаҳмӣ? Ту фикр накун, ки ту пул дорӣ, гирехта гаштагӣ. Не ки Исоқ Фаюб меёвад тра Питер, худат мефаҳмӣ. Э чумое ки мебурем, ба як гапи ман гуфтесам, ман шуморо уважать тон намекунам. Буромада жалоб кесен сутунёрда. Питер 12-13 миллион роишон мекунад дар як сбори. Иззат Амони, продажный юрист, ё ки нема кира гуфтесам. А шумо ки ҳастен? Як чурбан ҳастен. Не только Питер, ҷое да бошед набошед, калон шаҳру ноҳияҳои дар территорияи Российской Федерация и дар ватани азизмон ҳастанд, ки мо бороться бурдесем. Иншолло, мо ғолиб мебароем. Террористҳо бояд пушти панҷара бояд бошанд. И дальше Исоқу Фаюб шуморо унижать мекунад, мегардад. Хорошо, э хоино, мина на вас, чёртико. Лаънат ба одаме, ки шуморо номтон монд. Лаънат ба одаме, ки қати шумо нон мехӯрад. Лаънат, молокососо, соско. Шумо фарзандони чумо ҳастен. Шуморо падаратон чумо буд, ки шумо чумо хоҳен рафт. Хорошо.